муҳаммад муҳаққиқ роҳбари ҳизби ваҳдати мардуми афғонистон дар суҳбат бо Спутник Афғонистон дар бораи вазъияти кунунии Афғонистон гуфт: вазъият номатлуб аст ва ба назари ман он ҷо ки таҳрики Толибон тасаллут пайдо карда риволоти ҳукуматдорӣ ки онҳо иддао мекунанд то ҳанӯз ба дуруст пеш нарафта ва интиқомгирӣ душманӣ ва фишорҳо сари ашхори мухталифи мардум созмон ёфта ва ҳисобношуда давом дорад. Муҳаққиқ кобинаи Толибонро якҷониба хонд ва гуфт: азбаски Афғонистон бисёр миллат аст ва барои озодии Афғонистон бар зидди кишварҳои хориҷӣ ҳама якҷоя мубориза бурданд ва ҳамаи қавмҳо дар қонуни асосӣ эътироф шуданд, аммо ҳоло ҳукумати яктарафа ташкил шудааст. Вай гуфт: мо умедвор будем ки тибқи изҳорот дар ҷараёни мулоқотҳои байни афғонӣ ҳукумате таъсис дода мешавад ки дар он намояндагони ҳамаи қавмҳо ҳузур дошта бошанд.